ассалому алайкум дӯстони азиз. Фарорасии моҳи шарифи рамазон ба шумо муборак бошад дӯстони азиз, ва аз даргоҳи худованд сабру тоқат ва эймони комилро баҳри мову шумо хоҳонам дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи саид. хулоса дӯстони азиз, тансиҳату хонаобод бошед. имрӯза видеои мо оғоз мешавад аз анамин матоъҳои 10 сомона ки дар корвон, тарафи корвон сити таги навесот дуюм ряда фурӯхта мешаванд. Дар яке аз анамин контейнерҳо анамин туру матоъҳоро ҳамаша распродажа кардагӣ ҳастанд. 10 сомонӣ 1 метрш. ҳозир ман инҷа омадагим ки якояк шумода нишон диҳам. анами турора бинед чанд намуд дора, чанд намуд гул дора. ана аз ино ҳастай, ино метрошон 10 сомон. и распродажа шидагиай. ана ин материалора бинед 15 сом 18 сом будан, ҳозир бошад 10 сомониян. бисёр ҳам хушрӯй, барошон ҳам калона инора. ана ин намуд шифона бинед аднатони як рангҳо. ана барои наи куртаҳои кӯдаки духтан чӣ қадар намуд турора истифода мебаранд барои куртаҳои чӣ хеле меган дамскии кӯдакида. ана инҷа шифоно ҳастай. ҳамино ҳамаш дӯстони азиз 1 метрш 10 сомон. ана иҷара бинед, иҷада бо замшам ҳаст. замшам 10 сомон. замш 25-30 сомон буд, 18 сомон буд, ҳозир бошад 10 сомон 1 метрш. ана ин намудобо ҳастай. мисол аз баъзе ино метавонанд ки барои чихоли мошин, барои наму сидельник, ҷои шитан ҳам истифода баранд. ана ин барои маечни материалай бинед. ана ин полосатуёра бисёр ҳам хушрӯвай. духтаракое ки мехоҳанд платьёи дароз дӯзанд бисёр ҳам хушрӯвай салқинай. ана бинед, ана ин намуд астай жемпирияй. и сезоншам гузашта боша. ина мисол 10 сомон и арзонай, метавонанд ки харидорӣ кунанд. баъд оянда худо хоҳа мисол истифода мебаранд. ана ин намуд бо турҳо ҳастай. ҳозир ҳамин турҳоро бисёртар кардиган медӯзанд, абая медӯзанд. ана марҳамат касое ки дар тоҷикистоне дар душанбеед омада аз анамин тараф харидорӣ кунед. ин тарафа ҷои материалҳои хитои бозорам мегӯянд, зеро ки аввал ҳамин намуд матоъҳоро дар хитои бозор мефурӯхтанд. ҷои ино ҳамун хитои бозор буд. баъде ки ёра ин тараф кучонданд, дар корвон оварданд. ҳозир дар анамин дуюм ряди корвон тарафи нависода, тарафи корвон ситида ҳамин чизо фурӯхта мешавад. яъне турора бинед, туро интихобуш хеле зиёд астай, наваёшам астай, рангошам ҳаст, баъд анами гулошам ҳаст. ҳар намуд ами гипиро узорош ҳархелае дӯстони азиз. ана бинед, шахсоне ки мехоҳанд мисол барои кардиган мисол ё ин ки барои ягон чизи дигар истифода баранд, омада 10 сомон 1 метрш харидорӣ кунед. иҷа интихобуш бисёрай. ҳозир ман як ба як ба шумо пешниҳод мекунам, ба навор мегирам, нишон метиҳам. бо мо бошед. як чизи дигар дӯстони азиз ки вақтҳои охир интернети ма хеле суръаташ суст шидагӣ астай. аз анамин сабаб бахшиши зиёд ки ман дар комментариҳо ҳозир ҷавоб дода натавониста истодаам, зеро ки як видеое ки ман мепартом қариб 10 соат мегзара. баъд вай ҳамин тӯли ҳамин 10 соате ки видео мегзара, ман интернет тамоман дуромадан наметонам. хулоса анами хел худо хоҳа оянда, дар оянда ман чӣ мекунам, вайфай ягон интернети нахстар ки гирифтам, баъдан бо мисол ҳамаи саволои шумо, ҳамаи суханои шумода ҷавоб мегардонам. вале чӣ дархосте ки шумо мекунед дӯстони азиз, ман мехонам ва ба назар мегирам. ина марҳамат духтараке дархост карда буд ки дар бораи либосҳои кӯдакона чанд бор менависам, шумо мисол видео намекунед. хоҳари азиз, ман аллакай чанд бор шид либосҳои кӯдаконаро ба навор гирифтагӣ ҳастам. анамин видеои пештараи моро як бор бо диққат тамошо кунед. шумо анамин дархостотона меёбед. ана иҷа бинед,
чиқар хушруван гипиро туро азанаи ғавстаракуш кабутшам будайна ваиш рангиш ара бине дӯстони азиз ино барои вай хушруван барои туника медузан хушру меоя анамин намуд гипиро баъдан хе шифоно ҳастай платья медузани шифоно кати мисол астагиш чихол монда хулоса анамина дида дӯстони азиз анамин намуд материало ҳамаш хеле нав гуфтам 10 сомонаи дар ин қафош бисёр рулоное ҳастай ки ҳозир кушодагӣ шидагӣ нест ана бинед ангурка материало ҳаст шумо ангурка материалоша ҳамин нарх ёфта метавонед ино 18 сом 20 сомон будан баъзеош ана инам нағзаи бадғавсай мисол бе ҳамин чихолам пӯшида мешава агар платья дузӣ ана ин клеткара ки рубашка метавонанд дузан ана инаш тунуктарай аллакай шифони тунукай набине азана ин сафедо ҳаст ҳами чанд намуде ки ҳозир ма дар даст нишон додистам будааст ино ҳама шифонан паплин нестанд дӯстони азиз барошон калони хушрувай нархошон 10 сомон 1 метрш на марҳамат касое мехоҳед баъд аз ино дӯстони азиз бисёртар ҳамчун барои шарф духтанам истифода мебаранд мисол румол шарф ҳами ваюра ҳамин намуд материалора анаи сабзшам бинед чӣ қадр гули майдаи хушрӯ дора барои платья духтан бо ороиш мекунӣ платья дароз медузӣ беҳад хушрӯ мебиёя анаи горошкаям хушрӯ иам шифонай дӯстони азиз баъд аз анаи военный намудо камуфляжниё чанд намуд астай ана бо гулчадор астай ино тунукан хулоса и тарафта бинед бо гулое ки кам мондагӣ астай болода овезон кардагӣ астанд мебинед боварӣ дорум ки ба ҳар яки шумо писанд меоя аз анамин намуд мисол тамошои анамин намуд материало мебинед аз инам хушрувай наи сирх ана ин бе чихол мешава и ҳамчун шарф хушрувай бе чихол намеша тунуки бад будааст бо анаи касое ки тигра нағз мебинанд баъд аз анамин шифоно дӯстони азиз метавонед ки юбкаҳои дароз мисол аз анамино дузонед ҳамроҳи чихол беҳад хушрӯ мебиёя ана бинед гулдорош анаи тарафдаям ҳамин 10 сомоно ҳастай наве полосати материалш ғафс буд анам хел анами дукон анами қадар вай дорад материал дора материалои 10 сомона ана иҷада ана бинед ана инорам распродажа кардиям 10 сомон килёнка барои болои стол ма харидам не ки фаромӯш кардам дар ҳамуҷа пулша додаму нагирифтам хулоса хай агар пагоҳ ки рафтам бозор агар монда боша додан надодан ҳеҷ гап не ана бинед чӣ қадар бисёр айда иҷа ана дӯстони азиз дар инҷа ана вай астарако буд барои вай буд курпачавуриё даҳсими будан вай астарако ваям распродажа ана ин намуд материал 90 сомон 1 метрш бисёр материали хушрӯ вишивка задагӣ дар ин дукони дигар боша 15 сомона будааст дӯстони азиз ана ино ҳамчун бамбукай материалшон резинкаву бамбук якҷоя 2-3 ранг дора аз анамуно баъд ана хел шолк дора бинед ин шолкоям чӣ хушрӯ метавон ласа шолкан ана минора бинеда
чанд гул доранд ино. Ина касое ки мехоҳанд ҳамчун халат, ҳамчун мисол вай дузан бу духтарако чун медонанд чӣ фикр карда чӣ дузан. марҳамат тамошо кунед. Инош 15 сум будааст 1 метраш. хулоса нами хел дарунда бинед чанд намуд ласои однотонне ласои якранг астай. и бисёртар барои анамин пинюару барои анамин халатҳои шабхоравак духтана наву ласо хушрӯ мебиёяд ё ки барои чихол истифода мебаранд баъзеҳо. анаи тарафтам бинед анаи гулдороям хушрӯвай ино метрошон 15 сум. дӯстони азиз тамошо кунед бо диққат ва шахсоне ки мехоҳанд омада интихоб карда харидорӣ кунанд. бори дигар такрор мекунам тарафи корвон сити дуюм ряд. ана дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба поён расид. умедворам ба шумо писанд омад. лайкро фаромӯш накунед ва видеоҳои ояндаи моро интизор бошед. хайр, сарбаланду хонаобод бошед.